дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дастури президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои таъмини барқу гармӣ ва захираи маводи ғизоӣ. тоҷикистон аз чин 500 000 ваксин мегирад. дар тоҷикистон кӯдаконро алайҳи бемории covid-19 ваксин намекунанд. барқ хомӯш шуда буд, тахтобозори баракатро барқаст оташ заданд. тими олимпии тоҷикистон ба марҳилаи финалии ҷоми осиё роҳ ёфт. бориши шадиду барфу борон, ҳушдори ҳавошиносон аз 3 рӯзи номусоид. тирпаронӣ дар майдони футбол, довар захмӣ шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иштироки мақомоти олии кишвар машварати корӣ баргузор карданд. тибқи дафтари матбуоти президенти мамлакат, дар машварати корӣ масъалаҳо вобаста ба таҳлили вазъи иқтисодию иҷтимоии кишвар, риояи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурӣ, омодагӣ барои зимистонгузаронӣ ва коҳиш додани таъсири омилҳои беруна ба иқтисодиёти тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати кишвар, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, вазорату идораҳои давлатӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ омодабошӣ барои зимистонгузаронӣ дастур доданд. ҳамзамон роҳбари давлат барои захираи кофии маводи хӯрокворӣ ва сӯзишворӣ, таъмини муассисаҳои иҷтимоӣ ва аҳолӣ бо барқу гармӣ супоришҳо доданд. сарвари давлат алоҳида ба риояи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон дахл карданд. вобаста ба авзои ҷомеа, тағйирёбии иқлим, хушксолӣ ва камобӣ, ба таври кофӣ захира кардан ва истифодаи сарфакоронаи маводи хӯрокворӣ ва худдорӣ намудани аҳолӣ аз маъракаҳои серхароҷот, президенти мамлакат супоришҳои мушаххас доданд. охирҳои ҳафтаи равон ҷумҳурии тоҷикистон аз чин боз 500 000 воя ваксина дарёфт мекунад. дар ин бора Наврӯз Ҷаъфаров, сардори раёсати амнияти санитарию эпидемиологӣ оид ба ҳолатҳои изтирорӣ ва ёрии таъҷилии тиббии вазорати тандурустӣ хабар додааст. санаи 7 ноябр ҷумҳурии тоҷикистон ба унвони кӯмаки башардӯстона аз чин 500 000 воя ваксини коронавак дарёфт мекунад, изҳор доштааст Ҷаъфаров. бояд зикр намуд, ки дар чаҳорчоби механизми ковакс ва кӯмакҳои башардӯстона ба кишвар ҳудуди 5 миллион воя ваксинаҳои зидди коронавирус ворид шудааст. дар ҷумҳурии тоҷикистон то ҳол масъалаи ваксиназании кӯдакон бар зидди коронавирус баррасӣ нашудааст. дар ин бора сомонаи авеста бо истинод ба сардори раёсати амнияти санитарию эпидемиологӣ оид ба ҳолатҳои изтирорӣ ва ёрии таъҷилии тиббии вазорати тандурустӣ Наврӯз Ҷаъфаров хабар додааст. ба гуфтаи ӯ, тибқи талаботи Созмони ҷаҳонии беҳдошт, масъалаи эмкунии кӯдакон бар зидди коронавирус танҳо пас аз эмкунӣ беш аз 60% аҳолии калонсол матрах мешавад. Наврӯз Ҷаъфаров зикр намуд, ки то 1 ноябр 2 700 548 нафар ёхуд 46.4% аҳолии калонсолони кишвар алайҳи коронавирус моякӯбӣ шуданд. комиссияи тафтишотие ки ҳодисаи оташсӯзӣ дар бозори баракати ноҳии Бобоҷон Ғафуровро таҳқиқ мекунад, омили эҳтимолии сар задани сӯхторро маълум намуд. манобеъ аз раёсати хадамоти оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд гуфтанд, пас аз 10 рӯз аз воқеаи оташсӯзӣ комиссияи ҳақиқатёб хулосаи худро ироа кард. як мақомдори идораи сӯхторнишонии вилояти Суғд бидуни зикри номаш ба Спутник Тоҷикистон гуфт, дар хулосаи ҳайати комиссия, ҳодисаи сӯхтори шоми 21 октябр дар бозори Баракат эҳтимол кори қасдан анҷом шуда арзёбӣ шуда бошад. ёдрас мешавем, ки сӯхтор соатҳои 20 санаи 21 октябр рух дод. он рӯз интиқоли барқ ба бозори Баракат аз соати 18 қатъ шуда буд. кормандони бозор соати 17 корро ҷамъбаст карда берун мешаванд. фарзие, ки сӯхтор аз ҳисоби расиши кӯтоҳи барқ ва ё аз оташи сигор ба воқеъ омадаастро санҷиданд, ки ба ҳолати кор мантиқан мувофиқат намекунад. ба ин тартиб комиссияи ҳақиқатёб оташсӯзӣ дар бозорро ба эҳтимоли зиёд амали қасдан анҷом шуда медонад, гуфт манбаъ. бино ба иттилои дарёфтӣ, ҳайати комиссия хисороти оташсӯзӣ дар тахтобозори баракати ноҳии Бобоҷон Ғафуровро наздик ба 760 000 сомонӣ ҳисоб намуда, ин ва маълумоти дигарро ба ҳукумат ва идораҳои дахлдор ироа намудааст.
тими олимпии тоҷикистон ки дар марҳилаи интихоботии ҷоми осиё 2022 дар гурӯҳи б ҷойи дуюмро ишғол кард ба марҳилаи финалӣ роҳ ёфт. дастаҳои футболи ҷавонони то 23 солаи қораи осиё дар марҳилаи интихобӣ дар 11 гурӯҳ бозӣ карданд. тибқи низомнома ғолибони гурӯҳҳо ва 4 дастаи беҳтарини ҷойи дуюми гурӯҳҳо имкони иштирок дар марҳилаи финалиро пайдо намуданд. тими олимпии тоҷикистон дар марҳилаи интихобии гурӯҳи б ки санаҳои 25-31 октябр дар душанбе доир гашт бар дастаҳои лубнон ва непал ғалаба карда аз дастаи эрон шикаст хӯрду ҷойи дуюмро сазовор гардид. барои расидани тоҷикистон ба финали ҷоми осиё бояд бозии дастаҳои ветнам ва мянмар бо ҳисоби ғайр аз 4-3, 5-4, 6-5 ва ғайра анҷом меёфт ки чунин шуд. бозии дастаҳои ветнам ва мянмар ки барои тими мунтахаби олимпии тоҷикистон низ ҳалкунанда буд санаи 2 ноябр дар бишкек баргузор шуда бо ҳисоби 1-0 поён ёфт. ҳамин тариқ ӯзбекистон ба ҳайси мизбон дастаҳои олимпии қатар, эрон, ироқ, кувейт, арабистон, урдун, австралия, кореяи ҷанубӣ, ветнам, малайзия, ҷопон аз ҷойи аввали гурӯҳҳо ба даври финалӣ роҳ ёфтанд. тимҳои Таиланд, Арабистони Саудӣ, Туркманистон ва Тоҷикистон низ аз ҷойи дуюми гурӯҳҳо ҳуқуқи иштирок дар марҳилаи финалии ҷоми осиё 2022-ро пайдо карданд. санаҳои 4-5 ноябр дар тоҷикистон ҳаво номусоид шуда бориши борон ва барф пешбинӣ шудааст, хабар медиҳад оҷонсии обу ҳавошиносии кишвар. ҳамин тавр санаи 4 ноябр дар водиҳо борон борида дар ноҳияҳои кӯҳӣ бориши борону барф дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар ин рӯз то 7-10 дараҷа поён меравад. санаи 5 ноябр бошад дар баъзе ноҳияҳо ба истиснои вилояти суғд бориши шадид ва эҳтимоли бадшавии дурии биниш пешбинӣ мешавад. дар ноҳияҳои алоҳида шиддати шамол бо суръати то 13-18 метр дар як сония пешгӯӣ мешавад, омадааст дар хабар. ҳамчунин дар ин мавсим фаромадани мех аз эҳтимол дур нест. санаҳои 5-6 ноябр дар баъзе ноҳияҳо ба истиснои вилояти мухтори кӯҳисони Бадахшон мех мефарояд. дар ҷараёни бозӣ сармураббии бошгоҳи Феррои Аргентина Маурисио Ромеро аз зарби тир захмӣ шуд. дар ин бора Спорт Библ менависад. дар майдон бозии тимҳои дивизиони сеюми футболи Аргентина Ферро ва Уракан ҷараён дошт. дар дақиқаи 79 бозӣ ҷанҷол сар зад. мухлисони тимҳо ба задухӯрд оғоз ва ба сӯи ҳамдигар тирпаронӣ карданд. дар натиҷа яке аз тирҳо ба китфи Ромеро бархӯрд. дар наворҳои интернетӣ дида мешавад ки футболбозоне ба ваҳм афтода фирор мекунанд ва ба кӯмаки мураббӣ маҷрӯҳ мешитобанд. бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи Уракан қатъ гашт. гузашта аз ин расонаҳо дар бораи қурбониёни дигари ҳодиса хабар надоданд. ба Ромеро фавран ёрии аввалин расонданду баъдтар ӯро дар беморхона бистарӣ карданд. баъди сиҳат шудан мураббӣ ният дорад ки ба полис шикоят кунад. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.